ду нафар хонандаи синфи 11-уми литсеи президентии шаҳри Турсунзода зимни баргузории олимпиада дар Қазоқистон ҷойи аввалро соҳиб шуданд. Азимҷонзода Аминҷон ва Аҳмадҷон Назаров шогирдони литсеи мазкур аз фанни физика дар лоиҳаи аз ҳаракати механикӣ ҳосил кардани ҷараёни электрикӣ иштирок карданд. роҳбарияти литсеи президентӣ ғолибони ин олимпиадаи бонуфузро имрӯз дар саҳни таълимгоҳ қадрдонӣ кард. Манади Ризакак, хонандагони мо Азимҷонзода Аминҷон ва Назаров Аҳмадҷон аз ҷумҳурии Қазоқистон шаҳри Алмато бо дастоварди бузург бо медали тилло баргаштанд. онҳо дар олимпиадаи байналмилалӣ дар байни 7 давлат дар байни 240 лоиҳа ҷойи аввалро сазовор шуданд. дори худамро ба муаллима Одинаева ва муаллима Муҳаббат Ҷалолӣ миннатдорӣ мекунам ки моро чунин дастгирӣ карданд ки дар арсаи байналмилалӣ бо медали тилло давлати худамонро муаррифӣ кардем ва парчамбардори давлати худ гаштем. боз миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарами Муаллим Раҳмон мерасонам ки маҳз бо дастгирии онҳо мо дар арсаи байналмилалӣ сазовори медали тилло гаштем ва боз дар дигар олимпиадаҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гашта парчамбардори давлати миллати худ мекардем. бори дигар ин муваффақият муборак бошад. вақти аст албатта ин ғолибияти шогирдони литсеи мазкур боиси рӯҳбаландии кӯли устодон ва шогирдони литсей гардид. ғолибияти Азимҷонзода Аминҷон ва Аҳмадҷон Назаров зимни олимпиада дар Қазоқистон бори аввал нест. ин ду нафар хонандаи фаъол соли гузашта низ дар ҳамин кишвар аз фанни физика ҷойи намоёнро ишғол карда буданд. дар маҷмӯъ бори сеюм аст ки Аминҷон ва Аҳмадҷон дар Қазоқистон парчами Тоҷикистонро боло мебардоранд. мана дар ҷумҳурии Қазоқистон ҷойи якумро гирифта омаданд. ман инро табрик мегӯям. муваффақиятҳои калон мехоҳам ино ҳама вақт ҳамехел сарбаланд бошанд. парчами Тоҷикистонро ҳама вақт ҳамехел баланд бардоранд. ҳамаи шумо талабаҳои меҳрубон ҳам мехоҳам ки ҳамин талабаҳо бари ҳама вақт ҳамехел мукофотова лоиқ бошанд. маҳз бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мактабҳои типи нав, мактабҳои президентӣ кушода шуданд ва фаъолият доранд ки ин яке аз пешравиҳои бузург дар соҳаи маориф ба ҳисоб меравад, чунки дар мактабҳои президентии хонандагони мо тамоми шароитҳои муосир ба онҳо фароҳам оварда шудааст ва имрӯзҳо дар литсеи президентии шаҳри Турсунзода низ хело муваффақиятҳо назаррас ҳастанд. дар соли хониши 2016-2017 хонандагони мо 79 нафар хатмкунандагони синфи 11 пурра ба мактабҳои олии кишвар ва хориҷи кишвар дохил шуданд. аз 79 нафар 50 нафар тариқи маркази миллии тестӣ ба мактабҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуданд ва 29 нафар ба хориҷи кишвар ва мактабҳои олӣ дохил шуда имрӯз таҳсилот давом дода истоданд. яке аз муваффақиятҳои мо боз ин аст ки хонандагони мо аллакай аз синфи 7 ки дохил шуданд омодагӣ мегиранд барои иштирок дар олимпиадаҳо. мана хонандаи синфи 8 ду нафар хонандаи синфи 8 имсол дар олимпиадаи минтақавӣ байни хонандагони синфҳои 11 қувваозмоӣ намуда дар байни синфҳои 11 дар минтақа ҷойи аввалро сазовор гаштанд. олимпиада аз 1 марти соли равон шурӯъ шуда буд ва то 4 март идома кард. ғолибони ин чорабинӣ санаи 5 март ба ватан баргаштанд. ҳоло онҳо ният доранд ки ба олимпиадаҳои дигари байналмилалӣ тайёрии ҳамаҷониба бубинанд.